субҳи Манзура Давлатоваи 23 сола бо парастории шавҳараш оғоз мешавад. худи Манзура пои сунъӣ дорад, аммо мустақилона роҳ меравад. шавҳараш Идибек рӯи аробачаи маъюбист, вале бо ҳунари ӯ рӯзгори хонавода сомон мешавад. дар хизмати халқ ҳаме маблағ мегузаронем телефонодаму айрӯи ҳаме 1 сум 2 сум даромад мешавад ки ҳам як камбудии бо вазминмону мушкилимона бо дастгирӣ нагуфта. Идибек ва Манзура алорағми мухолифатҳои волидайн бо ҳам издивоҷ карданд. Манзура ҳам қисмати рӯзгорашро дар як истироҳатгоҳ ва болои аробачаи маъюбӣ пайдо кард. бо кӯмаки Идибек Манзура соҳиби пойҳои сунъӣ шуд ва ҳамин тавр ба ӯ дил бохт. Манзура ва Идибек 3 сол қабл издивоҷ карданд ва ҳоло соҳиби як кӯдаки 8 моҳа ҳастанд. дар манзили яке аз наздиконашон иҷоранишинанд. чунки дар ҳолати ин ҳавлӣ дар шароити маъюбӣ мо гашту гузор кардан қинай мушкилтарай. бараму мо хоҳиш мо орзу дорем ки як ҳамин чира ҳукумат як пешниҳод куна, як дастгирӣ кунану. Манзура ва Идибек ҳар кадом 150 сомонӣ нафақа мегиранд. бар изофа Идибек аз таъмири телефонҳои ҳамроҳ то ҳудуди 100 сомонӣ дар моҳ даромад дорад ки ин танҳо барои раҳоӣ аз гуруснагӣ кифоят мекунад. 3 бор ами 3 маротиба ман пенсара 150 сум фақат мошин даговор кардам, рафтам омадам. расход забора чиши зиёд чири кам не. та инҷа ростаки то мо пеши дастгоҳи ҷаноби олира ман рафтам. бо ҳамон пеши дастгоҳи ҷаноб дар қасри миллата пиёда рафтам. Манзура ва Идибек ба хотири ояндаи ягона фарзандашон талош доранд бо ҳар роҳу усул соҳиби як кулбаи хусусии худ шаванд. аммо орзуи онҳо бе кӯмаки мақомот имконпазир нест, чаро ки тавони ёфтани пули бештарро надоранд.